падару модар ӯро ба зӯрӣ шавҳар дода истодааст. духтар мехоҳад аз мо шунавад ки чӣ кор кунад. падару модар ҳақ надорад ки духтара маҷбур ба шавҳар барорад ё бачара маҷбур зан тиҳад. падару модар ин ҳаққа надорад. яъне дар интихоб фарзанд худаш соҳиб ихтиёр аст. падару модар ин ҳаққа надорад. яъне дар интихоб фарзанд худаш соҳиб ихтиёр аст. дар ин сурат дирӯз ҳам як духтар бисёр гирья кард, гуфт ки падару модарам ба зӯрӣ маро шуданд, ман намехоҳам, ман чӣ кор кунам. нафароне ки ҳастанд, хусусан занҳо, чӣ гуфтанишон доред? дар ин ҳолат афтоданд, чӣ кор кунанд? падару модар мехоҳад ба зӯрӣ ба писари дӯсташ тиҳад, ба ягон бойбача тиҳад, аммо духтар намехоҳад, чӣ кор кунад? инҷа агар ба шарте ки агар шарти қон агар гӯем аз нигоҳи шариат, бештар ҳамаи корои мо аз нигоҳи шариат қатъи мебинанд. аз нигоҳи ман дунявиша намедонам ки духтарои мо аз нигоҳи дин дар қонуни оилаи мо чӣ гуна аст. ҳақ дорад бе падару модар ё ҳақ надорад ча намедонам, лекин аз нигоҳи дин духтар да ҳақ надорад падар ва модар ки маҷбур нафареро гӯяд ана ҳамин каса ту бояд бо ин зиндагӣ кунӣ, хо бача бошад хо духтар. ҳақ надорад. ин ҳуқуқа аллоҳ ба инҳо додагӣ нест. барои ҳамин бин мо ҳадис дорем мега ло тоата ли махлуқ фи маъсияти лхолиқ. вақте дар коре ки иҷозати холиқ иҷозати махлуқ мешаваду лекин холиқ дар ин розӣ нест, мегам махлуқ итоат накун, зеро чизеро ки худо медонад махлуқ намедонад. падару модар мақсадеро ки онҳо доранд фақат мақсади худшона медонанд. хоҳиши духтар дар пеши падару модар ҳеҷ арзиш надорад. намедонанд ки ин хоҳишай ки зиндагӣ ранг мегирад, зиндагӣ зебо мешавад. бисёре аз нафарҳое буданд ки манам мисли шумовори муроҷиате ки боз дар ман мешавад. диловарҷон шумо бо ман бошед мебинем боз ҳаст мақсад духтарое ки мегӯянд хотири падару модар ман шавҳар кардам, вале аз бас ки дилам ҳамира дӯст намедошт, муддате баъд ман аз ин ҷудо шудам. дар ин сурат духтар чӣ кор кунад? ҳозир мисол ҳамон духтаро баромаро шо дорад, ана падару модар ӯро ба зӯрӣ шавҳар дода истодааст. духтар мехоҳад аз мо шунавад ки чӣ кор кунад? гурезам, сухани падару модарро рад кунам, чунки аксар падару модар як вай дорад, хеле шавҳар кунад баъд нағз мешавад, шавҳар кунад одат мекунад. ҳамин духтар дар ҳамин ҳолат фаромад, чӣ кор кунад? дар ҳамин ҳолат вақте ки бинем ки ман гуфтам ки дар дин иҷбор кардан нест, маҷбур кардан нест. яъне духтар ва писар донанд ки ин ҳукми дин нест ва коре ки падару модари ваям мекунад, ин кор хилофи гуфтаи худо ва расул аст. аз ин лиҳоз вақте чизе ки имкониyaтеро ки шариат ё худо ба ин духтар бача додааст, ин меҳрубонӣ аст, ин хайр аст. агар ҳамин духтар ҳамин меҳрубонию хайра агар қабул накунад, чӣ ҷабре ки пагоҳ мебинад худша маломат кунад. падару модар ҷои худша дорад. мо дар бораи падару модар ҳар ҷо ки шинем мардума мегӯем ин аз муқаддасотай, лекин падару модар бояд дар масъалаҳое ки худованд инҳоро мақсади имконията надодааст, инҳо ҳам бояд ки ҳеҷ вақт аз пеши худ коре накунанд. ва фарзанд ҳақ дорад ки бигӯяд падари модари дуо мекунӣ, оқо мекунӣ, пешум мекунӣ,
ҳар чӣ мекунӣ ман ҳамин сухани тира қабул надорам. агар ҳозир ҳамин духтар аз манам боша диловар, ин шариатай. ман як нафареро ёфтам ки гуфти шумо ҳофизи қуръонай, ҳама шароита дорад, лекин духтари ман вая қабул надорад. бигӯ падар ман қабул надорам, ман ҳақ надорам ки бигӯм бачаме аз ҳамин рӯз эътиборан ту дигар фарзанди ман нестӣ. агарчи ана ҳамин чиз гӯем миёни фарзандои моро шикастияги ана ҳамин аст ки шир ман ҳам мебахшумад, шир ман ҳам мебахшумад. ту ақл надорӣ, ин хел гуфтан дар кор нест. дар ҳамин сурат духтар ҳақ дорад, дин иҷозат медиҳад ки ба падару модар дурӯғ гӯяд, масалан тарсонад. яке аз рӯяш мисол гуд ки агар диҳед ман мегурезам, агар диҳед худкушӣ мекунам, ё агар диҳед ягон тарсонад, аммо ба ин ният, яъне фақат барои тарсондан иҷозат медиҳад. иҷозат аст ки бин дурӯғ агарчи дар шариат гуноҳай, вале боз ҳам бинин мегӯяд барои ду одами малола оштӣ дарондан пеши диловар меяд. як кас мегӯяд амин ҳоҷи мирзо ҳар чанде ки дар нисбати ту пурсидемуш фақат ай шумо васф кард, агарчи ҳоҷи мирзо фақат тара сиёҳ кардагӣ буд. ё меоянд мегӯянд ҳамин диловар не ки фақат ай шумо мақсад васф кард, агарчи диловар моро сиёҳ кардагӣ, лекин барои ҳамоҳанг шудан, барои дӯст шудан ман ҳамин суханҳоро дар байн гуфтан мегирам то ки байни мо дӯстӣ шавад. бин шариат дурӯғ мегӯм, лекин дурустай мегӯям, бугӯ дурӯға то инҳо мақсад хубӣ шавад. барои хубӣ шудани ана ҳамин ҳолат ҳам ки ман духтар гӯяд ки падар азият накаш, ман ба худам дорам як нафареро ки ман бояд бо ҳамӯ хонадор шам, ҳозир аз ин кортон даст кашен, баъду маслиҳата мекунем. ё гуфти шумо мақсад ман агар ҳамин корро шумо кунин ба фалон корро даст мезанам. барои пешгириш бисёр хубай, бисёр хуб. падару модаре ки нафаҳмад баъд ин масъалаҳоро матраҳ кардан дар кор, лекин худо кунад ки падару модарҳо бофаҳм бошанд. чил падару модаре ки дили ту ба зиндагии фарзандат намесӯзад, ҳамин сӯхта най, ту бояд ҳатман фалониро бигирӣ. барои чӣ? барои чӣ? барои чиша вай медонад, падару модар медонад, духтар намедонад. аз ҳамин лиҳоз манам мақсад хоҳарора, додарора ман таъкид карда будам қабланам, шояд хай садои манам ба ҳамаи гӯш нараса, лекин дар инҷа ихтиёр доранд. ихтиёр, лекин ихтиёрам ба худаш, ҳамин демократияам ба худаш ҳад дорад. демократия ин нест ки дигар ҳар чӣ хоҳӣ кардан гир. ин нест ки ман мисол ихтиёр дорам гуфта касеро ки хоҳам гирифтан гирам, ваям дидан дар кор. дар интихобам ман бояд донам, вақте ман духтарма касеро метиҳам бояд донам ки вай кӣ аст. мепурсем ку ягон ҷо хондай бачам, хоб чӣ кораӣ, хона дорӣ, рай кор дорӣ, зиндагӣ дорӣ, ва як омӯхтан дар кор ку. ин хел бурда дасти ҳар кас нам, вале ҳамун хоҳише ки духтар дорад мегӯй майлаш бачам ку ман мешинем як ҷоя меомӯземаш, агар ҳамун дуруст бошаву арзанда бошаву мувофиқ боша бачам, мо ҳам бо ту ҳамроҳ. иншам лекин дар инҷа дар кор. як рӯз гуфт тасодуф ҳамин гуна ҳамин чашмаки ман чашмаки ту бинам ки ҳамсарам баромад, навакун зан гирифтан, ҳамин пойпӯшиҳояшро гирифтам, мегӯд наздаш мондаму сар бардорам, гуфтам ки аз онҷо модарам дид. гуфт ки аллакай лох кард. оё ҳамин кирдор аз бачат бинӣ бояд ту ғазабнок шай, кореро ки пайғамбар кардааст. инҳоро садқаи номи модарӣ кунад. аксари занҳои шавҳардор бениҳоят зиёд аст, яъне бениҳоят ки шуд шумо тасаввур кунед шумораша, ба меҳри шавҳар зор ҳастанд. диловар дар сари меҳрубонӣ меравад. як қошиқа қати мороженеро мегирад, даҳани заншда мемонад. ба ҳавас тамошо мекунем, мақсад меро мебинем. бо мумкин баъзеҳомо нафратам кунем, бигем пайғамбар мегӯяд як мавиза агар дар даҳани зан мардак ба дасти худаш монад, беҳтар аст ки аз ҳазорҳо маблағ
дар роҳи худо садақа мекунад.